Лекин ҳаво ҳам гарм шид. Хеле гарм шид. Э, Дӯстмурод, телевизор тамошо кардӣ ту? Бо чӣ гап шид? Дар Америка касе нос туф кардай ку, то ҳозир олимои Америка кофтесиян, ки кадом парранда дар инҷа рида боша. Аҷоиба. Салому алейкум. Ва алейкум вассалом. Созе, бачаҳо, хубе? Саломатӣ, созе, аввало хубай? Раҷон, як нос бите, кашу. Нос? Тай куҷо фаҳмидӣ, ки ман нос мекашам? Охо, ай пушти кунут фаҳмидум. Ҳар вақте кашидаи, шакидаи, пушти кунут кабута. Мешавад. О, ана иш мешавад. Ана, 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 туғри мегира. Ана, ана, занак, рӯзои баҳорӣ, рӯзои Наврӯз, дар 8-уми март дили ҷигар махӯрдӣ, ки ягон чи туфам ку, ягон чи туфам ку. О, ира бифаҳм, биги, ки дар мусулмонои рӯи дунё дар 8-уми март ҷоиз нест туфа кардан дар занак. Мардум, дар китобо омадагае, ки ҷоиз нест туфа кардан дар 8-уми март. Ина ки дар ин рӯзои наврӯзӣ ту фақат сухан ки, ана ки ман айтаи дил туда чӣ туфа кунам, ман тайёр барои туфа кардан. Ина сухан ку, гап зан. Хел боша. Ягон чи барои дастум, барои гарданам, барои гӯшум. Хуб, бибин, чӣ хуб боша. Хеле ки боша, занак, ҷони одам набудай ку, ҳамин як собун будай, как раз ширки рӯ тоза мешаванд. Як гапат мегум, бародар. Бугӯ. Вақте ки дили духтара мешиканӣ, ай рӯи мардакӣ нест. Вақте ки дар 8-уми март ягон чи туфаш намекунӣ, и ай рӯи мардакӣ нест. Ира бифаҳм, бигӣ. Бо вақте ки, мақсад, мезаниш, лату кӯб мекунӣ, конкретно бигум, конкретно и ай рӯи мардакӣ нест. Чия ай рӯи мардакӣ? Ина ту мара бифаҳмон. Ман тара бифаҳмонам. Вақте ки қати ҳама дугонаҳош мегардӣ, ӯ худаш хит намекуна, ана и ай мардакӣ.